ҳунари гулбаст дида намешуд. кӯшиш кардам ки ҳамин ҳунарро бо ёрдами саъю кӯшиши ҳамон момаи бегимои 85 сола худо раҳматш кунад аз сари нав эҳё намудам. мо дар курси гулбаст 15 нафар духтарон занону духтарони ҳамин деҳаро қабул кардем. ба ҷои 15 нафар ҳар рӯз сафи ҳамон донишҷӯёни мо зиёд мешуд ки ин ҳунар аз байн рафта буд, ина чӣ хел кардан дако. гарчанде ки ҳунари гулбаст ҳунари душвор ҳам бошад, чунки мо завқу ҳаваси ҳамин ҳунарро дорем. бисёртар ба ҳамин ҳунар мо сару кор дорем. шогирдони зиёдеро тарбия намудем. ҳамин рӯмоли гулбаст 2 рӯзро дар бар мегирад. агар мо як сару либоси гулбастро сар кунем, як сару либоси гулбаст таи 10 рӯз идома меёбад. як матои сабсафед, аз як дукаи сабсафед як матоу 100 ранг гуфтагибарӣ мо материал мато тайёр мекунем, рӯмол тайёр мекунем. ва як гул мечаконем, маҳкам мекунем, ранг медӯшонем, ранг мекунем, хушк карда аз он мегирем. баъди он аз сари нав рангоранг карда мемонем. баъд тайёр мешавад.